салому дуруди бепоён баҳри мухлисони шабакаи садои умед ва баҳри тамошобиноне ки алҳол моро тамошо карда истоданд. ин қадар сол бародарои азиз, мову шумо тарафдорӣ аз варзишгарони амрикову хитою россияву дигар ҷойҳо будем ва худмон орзу доштем, мехостем ки аз тоҷикистони мо ҳам як варзишгаре барояд ки бох надошта бошаду номбардори ватану номбардори исломамон бошад. алҳол баҳри шумо як варзишгари тоҷикро муаррифӣ мекунам ки 18 карата чемпион шудагӣ аст. сину солашро агар бигӯям, шояд ки баъзеҳо дар ҳайрат биафтанд. ин ҷавон 8 сола аст. давлатов Мунис Авазхоҷаевич соли таваллудаш 26 сентябри соли 2012 дар ноҳияи Ёвон ба дунё омадааст. ин ҷавон 18 карата чемпион шудааст. 4 бор чемпиони Россия по универсальный бой, 7 бор чемпиони Россия по бразильский ҷуҷитсу, 3 бор чемпиони Европа, 4 бор чемпиони мир, чемпиони 2019 Абу Даби. ин ҷавон рӯзҳои наздик 1 март дар шаҳри Русия дар ана ҳамин суроға бой дорад. касе ки метавонад рафта аз наздик бубинад. дар варзиши худаш фаъол аст ва додараш ҳам хеле фаъол астанд. инҳо дар шаҳри Русия яъне ки машқи худро давом медиҳанду дар он ҷо машқ карда истоданд, аммо парчами тоҷикистони моро алҳамдулилло бардошта истоданд. ҳозир ман якчанд бойҳояшро мегузорам, шумо метавонед тамошо бикунед. акнун вақти оне расидааст ки варзишгарои тоҷики худмона бардорем. бо нур аъло нур мешавад ки ҳар ҷо рафтаву тоҷик аз тоҷик будани худ шарм накунад дигар. мо тоҷика намедонем аз кадом насл ҳаст. агар бидонем ҳар оина бовар бикунем дар ҳама ҷо фахр мекунем ва мегӯем ки мо тоҷик ҳастем. аммо ин замонда баъзеҳо мегӯянд ки ӯ бузургҳо гузашту рафту ин замонда нест. ҳама бо дастгирии мову шумо мешавад. агар мову шумо ҳамдигарро дастгирӣ кунем, ба ҳамдигар бахилӣ накунему, душманӣ накунем, иншоаллоҳ ки тоҷик боз ҳам пеш меравад. бо ҳамин сабаб вақти оне расидааст ки варзишгарои тоҷики худмона худмон дастгирӣ мекунем. марҳамат якчанд бойҳояшро тамошо кунем, баъдан бо шумо суҳбат мекунем. بابا پروانیست بابا پرهوار دیگه بخاو ای سستای بخاو ای آن بخاو بخاو بخیزون شا بخیزون شا بخیزون بیا дидем ростӣ чандин наворҳоро. дар зери наворҳо бисёре аз тоҷикҳо тарафдорӣ кардагӣ ҳастанд ба эътисои американсу дигару дигар ҷойҳоро. агар ҳамин хел мову шумо тоҷики худмона дастгирӣ кунему, ба ҳамдигар бахилӣ накунему, душманӣ накунем, иншоаллоҳ боварӣ дорам ки тоҷик ҳам бозам пешрафтан мегирад. ако давлатҳо аз мо хеле пешрафт ҳастанд, чандин солҳо пешрафт ҳастанд. некем агар мову шумо ҳаракат кунем, ман боварӣ дорам бо муддати кӯтоҳ онҳоро дайроб мекунем. ва шукрона аз он ки мо мусулмон ҳастем. худованд қувватеро ба мусулмон додагӣ аст ки ба номусулмон додагӣ нест. мусулмон ҳамеша ғолиб аст. ин додарчаи мо алҳол ки 8 сола ҳаст, бисёриёра гуфтам бовар намекунанд ки нахо дар 8 солагӣ ӯ кадом вақт машқ кардаасту кадом вақт ӯ рафтаи бойҳоро задааст. ҳамагӣ бойҳош дар интернет ҳаст. ман қадар сабтҳоша мондум, ин ахтон дидем. неки бовар кунем бародарои азиз, ин маҳорат як чизе ҳаст ки агар аз дума шудӣ, худо зуд ӯро ба ту метиҳад ҳарчи ҳаракат кардӣ. илмам инчунин. агар мо аз думи илм шавем, иншоаллоҳ ки худованд дар муддати кӯтоҳ ҳамо илма дар сари мо ҷой мекунад. аз думи варзиш кашидем, худованд зуд ҳамо варзиша дар ҷисми мо ҷой мекунад.
ба худо бихоҳад дар як рӯз чемпион мешавӣ. худо бихоҳад дар як рӯз олӣ мешавӣ. ҳарчи аз ҳаракати мову шумо аст. ҳаракат аз мо, баракат аз сӯи худо ҳаст. ҳарчи мо орзу дорем, талаб дорем, иншоаллоҳ ки худованд ҳама орзу нияти неки моро бароварда мегардонад. ин ҷавон боз як додарчаҳаки дигар дорад. додарчашам чанд бор шуд чемпиони ҷаҳон мешавад. вале бо дар бораи иш иншоаллоҳ як мавзӯи дигар алоҳида мекунем худо хоҳад. бо ҳамин сабаб шумо метавонед агар касе ки дар ҳамин бародарам мехоҳанд ки аз наздик бубинанд, касоне ки дар шаҳри Русия ҳастанд, дар шаҳри Москва, ана ҳамин суроға шумо метавонед биравен аз пеш дастгирӣ кунед. бародари тоҷики худмона бо мову шумо ҳам қадар ҷамъ боем, иншоаллоҳ ки ҳамон қадар қувваи ӯ зиёд мешавад. ина бародарои азиз, як суоли оддӣ бар шумо. Як даст овоз надорад, вақте ки дута шуд овоз мебарорад. яъне ки як ҷавон аст дар байни ҳамон қадар миллате ки дар оҷо истодагӣ аст, худаш танҳо астай, ба забони русӣ бигӯем шугане мехӯрад, шугане дорад. агар мо тоҷикобо рафта дар ҳамон хел ҷоҳо, мисол дар наздикиш бошем, марҳамат наметонем, бо агар бирену иштирок кунем, бо қувваи ва ҳамон қадар зиёд мешавад ки дар паси ма будиян, дар паси ма амино ҳастанд, як қувва бо зиёд мешавад. як бор номи ӯро дар ҳамҷо дод задани мо ба ӯ як қуввае аст ва ҳаракат мекунад иншоаллоҳ ки дар оянда бо беҳтарини беҳтариноша нишон бидиҳад. иншоаллоҳ ки мо ва шумо ба ҳамдигар бародару дӯст шавем. ояндаи тоҷик иншоаллоҳ дар пеш аст. тоҷик ҳамеша қадам ба пеш мемонад, на ин ки ба қафо. ба ҳамдигар бахилӣ кардану даштном додану таҳмат карданда ҳеҷ пеш наверавем. ҳеҷ. худ дар даруни стройкаҳо кор мекунем. ман ҳам ба мисли шумо муҳоҷиратӣ кор кардагӣ ҳастам, азоб шадидагӣ ҳастам. бовар дорем ягонтаи шумо намехоҳем ки дар стройка кор кунем. ягонта намехоҳем ҳамин чиза. фақат дар стройка кор мекунад баъзе аз инсонҳош. боз мебояд дар бегаҳ дар хона менишинад, мебинад ки як кас навор паростай комментария мехонад, сар мекунад. Ё нейтро чайтро тейтро это паданла тоқи падар т русиё тиғали. ин ҳам қадар кор. ба ҷое ки як тоҷики худаш баромад дораду пеш рафта истодааст, биё дуо бикунем иншоаллоҳ ин ки пеш рафт 3-4 каси дигара бо пеш мебарад. хуб, ҳаматонро дӯст медорем. дар ҳаққи кулли мардуми муҳоҷири дураи ватан дуогӯ ҳастем ки худованд ҳамеша дар ҳама ҷо шуморо нигаҳбон бошад, бо сари баланд, бо дасти пир ба назди падар модар ватанатон барбигардонад. ҳамеша тарафдори ислому тарафдори ватани хитон бошем. бародарон азиз, тарафдори тоҷики хитон бошем. ҳар ҷо ки ҷои тоҷик як варзишгар аст, иншоаллоҳ ҳама намуди варзиш барои мо саломатия, ин саломатии моро беҳтару хубтар мекунад. иншоаллоҳ беҳтарин варзиш дар ин бародармон дастгирӣ мекунем. иншоаллоҳ худи ҳозир навора паҳн кунем то ин ки бародарон бохабар шаванд. касе ки мисол хоҳишманда меравад аз наздик боз иштирок мекунаду дастгирӣ мекунад бародарамонро. ояндаи хуб дорад бо хости худованд. худованд ёру мададгори ҳар яки мову шумо бошад. фи амониллоҳ. то падар нашавӣ ба қадри падар намерасӣ. то ятим нашавӣ ба қадри модар намерасӣ. то нодор нашавӣ ба қадри неъмат намерасӣ. то бемор нашавӣ ба қадри тансиҳатӣ намерасӣ. то илм наомӯзӣ ба қадри олим намерасӣ. то кур нашавӣ ба қадри биноӣ намерасӣ. то гунг нашавӣ ба қадри забон намерасӣ. то шал нашавӣ ба қадри солимӣ намерасӣ. то фарзандат намирад ба қадри фарзанд намерасӣ. то муҳоҷир нашавӣ ба қадри ватан намерасӣ. то мушкилӣ ба сарат наояд ба ёди Аллоҳ намерасӣ. то намирӣ
ба қадри муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам намерасӣ. садои умед.